агентии мубориза бо коррупсияи тоҷикистон рӯзи 25 июли соли 2022 аз анҷоми тафтиши пешакӣ ва бо таздиқи фикри айбдоркунӣ ба додгоҳ супурда шудани парвандаи ду корманди МБТИ ва Кумитаи замини ноҳияи Дӯстӣ хабар дод. Маркази матбуоти агентӣ гуфт, Даврон Мирзохон дар вазифаи мутахассиси пешбари сӯбаи заминсозе ба қайдгирии молу мулки ғайриманқул дар ноҳияи Дӯстӣ кор карда, дар асоси маслиҳати пешакӣ бо мутахассиси шартномавии Кумитаи замини ноҳияи мазкур Давлатов Умед дар ҳолати зерин даст ба содир намудани ҷинояти қаллобӣ заданд. Чунончи номбурдагон бо сӯистифода аз мақоми хизматӣ бо мақсади тасарруфи молу мулки ғайр ва ба даст овардани маблағи муфт барои ҷудо кардан ва ҳуҷҷатгузорӣ намудани қитъаи замини назди авлигӣ аз шаҳрвандон дар якчанд ҳолат ба маблағи 3500 сомонӣ талаб карда гирифта, ба манфиати онҳо ягон амали муайянеро иҷро накарда ба шаҳрвандон задари моддии калон расониданд. Нисбат ба Даврони Мирзохон ва Давлатов Умед бар асоси моддаи 247 қисми 3 банди А Кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз шуда буд. Ба онҳо бар асоси қисми 3 моддаи 247 ҳамчун ҷазо ҷарима ба андозаи аз 912 то 1460 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ё маҳрум сохтан аз озодӣ ба муддати аз 5 то 8 сол таҳдид мекунад. фурӯши қитъаи замин барои сохтмони хона ва ё иншооти тиҷоратӣ дар Тоҷикистон ба яке аз риштаҳои аз ҳама фасодзада табдил ёфтааст. ҳар сол дар Тоҷикистон даҳҳо мансабдорро ҳангоми гирифтани пора дар ивази ваъдаи ҷудо кардани қитъаи замин ба шаҳрвандон дастгир мекунанд, вале таҷрибаи судӣ дар Тоҷикистон нишон медиҳад, ки мансабдорони барои заминфурӯшӣ ба даст афтода дар аксари мавридҳо бо пардохти ягон ҷарима аз ҷавобгарӣ халос мешаванд.